орзу 14 сол дорад. ӯ дар канори бозори саховат ба шустани нақлиёт машғул аст ва бар ивази шустушӯи ҳар мошин аз 5 то 10 сомонӣ мегирад. вақте падараш, модар ва ову ду хоҳарашро танҳо гузошт, маҷбур шуд дар чунин шароит дар паҳлӯи модар бошад ва ба ӯ кӯмак кунад. бо вуҷуди ин ки шустушӯи мошин дар кӯча бо оби хунук ва ин ҳам дар фасли сармо кори сахту сангин аст, аммо орзу ҳар рӯз пас аз дарс то 6 соат вақти худро сарфи чунин кор мекунад. худаш иқрор меварзад ки шустушӯ бо оби хунук ба саломатиаш бетаъсир намондаву борҳо бемор шудааст. душвор аст дар хоне ки баъзе одамонаш бемор мешаванд аз ҳамон пулҳое ки кор мекунанд, аз ҳамонҳо ба худашон касал мешаванд, тавбат мекунанд худашонро. ҳоло дар сартосари тоҷикистон мисли орзу даҳҳо наврас ба кори сахту сангин машғул буда ба хотири таъмини зиндагӣ ва ризқурӯзӣ саломатии худро аз даст медиҳанд. як пурсиши ахири оҷонсии омур ва созмони ҷаҳонии кор миёни кӯдакони коргари тоҷик рӯшан кардааст ки 17 000 ё аз ҳар се яке аз саломатии худ шикоят карда гуфтанд кори сангин ба сиҳатии онҳо бетаъсир намондааст. абдували қулов, масъули оҷонсии омури тоҷикистон, зимни муаррифии натиҷаи таҳқиқоти ахире ки аз соли 2012 то 2015 дар сартосари кишвар анҷом шудааст, гуфт дар тоҷикистон бештар атфоли аз 5 то 15 сола ба меҳнат ҷалб мешаванд. мақомоти тоҷикистон мегӯянд ҳадаф аз пурсиши онҳо дарёфти роҳ барои ба мактаб баргардонидани чунин кӯдакону наврасонест ки таҳсилро ба кори бозор иваз карданд. бахши мониторинг ки онҳо дар ҳамкорӣ бо ҳамин барномаи созмони милали муттаҳид, яъне онҳо якчанд 5-6 та ноҳияҳои пилотӣ доранд ки дар ҳамонҷо пурра мониторинги ҳамин меҳнати кӯдака ба роҳ мондаанд. бар асоси омори расмӣ дар тоҷикистон 3.5 миллион кӯдакону наврасон ба сар мебаранд ки 66% аҳолии кишварро ташкил медиҳанд. ҳарчанд истифода аз кори кӯдак дар ин кишвар ман аст, вале қисмати зиёди кӯдакони тоҷик маҷбуранд ки барои пайдо намудани рӯзии худ кор кунанд. бино ба оморҳо дар тоҷикистон наздики 200 000 кӯдак ба меҳнат ҷалб шуда аз таҳсил канор монданд ва бархе бар ивази кори сангин саломатии худро аз даст доданд.